валерьянка барои ҳама шиносая. Инак дар ширкати Фаберликам валерьянка бромад. валерьянкаи ширкати Фаберлик хубиш дар мие ки на танҳо асабои шумо, балки кори дилам осон мекунад. ҳангоми ягом информатсия фаҳмидан дили шумо сахт задан медурад, нафастон гирифтан мегирад. дили шуморо аз рӯи тиб дил бояд чанд кор кунад, туғри карда мемонад ва асабое ки дар чандин соли зиндагӣ аз проблемаҳои зиндагӣ сахт монда шудагиянд, яъне ки напряжение гирифтагиянд ки уро ҳатман бояд ки бо доруҳои қавӣ лечени кард. баъди истеъмоли ин баъд шумо дигар ба онҳо ниёз надоред. ин шуморо ба ҳаёти солим бармегардонад. курс леченияш 1 моҳай. дар як рӯз 1 маротиба ҳангоми авқот хӯрдан ай ҳамин истифода мебаред. шумо аҳамият додем ки ин парашока, яъне ки аз алафҳо, аз гиёҳҳои кӯҳӣ тайёр шудагиай безарар метонен ки заказ кунен апаухаро. худтонро дӯст дорен ва ҳама вақт солим бошен. барои доставка ҳамкорӣ шумо метонен ба мо муроҷиат кунед.